ҳавлии фурӯшӣ дар колхози Россия, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи 1 май иборат аз 4 сотиқ замин ва 4 дар хона. Замини 4 кунҷа мебошад. Аз роҳи калон ҳамагӣ 400 метр. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Аз ин тараф мости 46 микрорайон, инҷо худи 46 ва аз ин тараф колхози Россия. хонаи фурӯшимон дар маъна ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хона тақрибан 400 метр. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ҳам мараҳо то ҳавлия асфальт кардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. чӣ хеле ки дар аввалин навор гуфтем, ҳавлӣ дар умум иборат аз 4 сотиқ замин, замини 4 кунҷа мебошад ва 4 дар хона. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100% қоидавӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дар дохили шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи 1 май. дар наздикии хона ҳама чизҳо дар корӣ қарор дорад, инчунин мактаб, литсей, масҷид, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. дӯстони азиз, нархи хона 1,200,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.